Раҳим Продакшн. Чанд кардиам оя? Ман мебарам. Сарте? Ман мебарам. Э, сарте, сарте. Э! Э, ис мара ҷа биё. Лаба лаба. Ба умеди шумо шум шум. Чӣ? Ҷано када. Ту ила ҳезмора бигӣ, ту анаваёша. Букаш ҷа биё, ман майда кун. Тез кун. Ман мегирам ура. Бидав. Ман мегирам. Тез бира, тез, тез кун, бидав. Ҳолиам ба ақл нашидам. Ҳолиам ба ақл нашидам. Ҳолиам ба ақл нашидам. Чӣ мегӣ? Ҳеч фарқ. Гӯшам. Тез ҷа биё. Бидав ҷа биё. Ҳолиам ё калон нашидам. Очама азоби ситами зиёд метиҳад. Хай, ина як бало кардем. Ина ду се сол дай ҳезум ба и оилаи майда я очам сари додару хоҳари қоқма зиёдтия мераса. Барам хати очам я маслиҳат кунам. Оча? Э, оча! Ҷон! Бачам биё, бачам биё. Ҳе дар оча бим барам чо кардеси оча? О вая чо ҷанг кардеси? Ҳая ки гудака ёрам я ду ҳезум шом гуфтам, ҳай мегам гудака кор фармонди айдимш медавӣ. На кор шоман нидору на чизи ғалти. Биши оча ҷон, инҷада биши, пешимда биши. Дастимда сӯзана гуфтам неми лаваки курпача даридай будузум ша. Хай оча бекор намегарди, худат ризқи бараката кори дигар оча ҷон. Чо карди бачам? Ҳичи оча медони чӣ? Ана ҳамин ҳезум барои зимистона, зимистон ин сол хунук меоя. Як се сол камужда мераса. Барое ки инҷа оча я сари қоқи худата ана хоҳараку додарак май. Дига ҳеҷ ка нест. Ана ба ҳазур мераса. Ба меди ӯ хоҳарату додарат бимонам ку. Да ӯ саҳро мебаранд мепартоянд ман. Ай чӣ кунем оча? Хай на ҳезмота кардем. Ҳама кора дигар тамом кардем. Ягон камбуди хонада намонд. Барои зимистонгузаронӣ ҳама ҷо ба ҷоай. Рости оча мактуб омадай. Додару хоҳармон хеле камтарам боша, калон шидан дар бартан, дилам пур шидагиай. Мактуби чӣ бача? Охи поиска омадай, чӣ рафтан дар кора, хизмат рафтан. Вой бачам, ту хизмат бурам гуфтаси. Хай чӣ кунем оча? Чуваби мара дар хоҳар додарат намон бачаҷон. Не ака оча, шумо одами ба ақл, хай ака гуна гудаки, ха гудаки ҳам нест, рӯзпага бо ба ақл меша. Хизмати модар ватан қарзай, рафтан дар кор. Ирӯз ман нарам, вай нарава, як аз дига нарава, и ҷурам, вай ҷурам нарава, кӣ мерава? Бай хизмата кӣ нигоҳ мекунад? И давлату миллати шумое ки ором нахоҳем, кӣ нигоҳ мекунад? Қарзе рафтан дар кор очаҷон. Ман мегӯм бирам, ана камбудиё тамом шуда, барам военкомат як рӯйхат кунам. Хизмат кун, хизмати ватан кун. Фаҳмидӣ? Пага ба обрӯ ки омадӣ, иншоалло насиб боша. Бо хай бо сари баланд биём оча, зан мегирам. Я занат битем охи. Ҳозир духтаро бо мода шида, қаншона зана. То бача хондагӣ хизмат ё хизмат кардагӣ набоша намегирифтиям. Нағз охи. Ана. Хай ака ман я бача ҳастам, очам чихе дар оча бибро, оча охи. Ихи очаи зебо дорам, бачаам ранги хича ҳама мегира, бо ба ҳар хизмат карда, бо чихела. Хес хай. Ман бирам очаҷон военкомат, ай духтур бигзарам. Майли очаҷон, майли бо шумо алиш мекунам, мерам, майли. Корота буд ки биё, ман ҳаминҷа мешинам. Очаҷон? Ҷон бачам, ман тамом тайёр шидам. Тайёр шидем. О занг задам, меган аллакай ай духтур гузашта, сара тоз затрожда рӯй кардестан. Я дуо бите очаҷон, ман мерам. Хай бачам. Хай бирем ак хизмат. Чӣ мекунӣ дига оча? Сох саломат бирай биёй бачаҷон. Худо чашми душманта кор куна бачаҷон. Ба обрӯ бирай, ба обрӯ биёй. Амин бачам. Иншолло очам, ба сари бала мебиём очаҷон. Баъд гӯш кун маро бачаҷон. Хай ҳамин меган, хай ҳамин ҳамсояҳо гуфтам, ман бера набурам бифаҳмам охе. Меган ки вазъияту безебаю. Чӣ? Мақсад хизмат. Яъне ки дар хизмат барои ғам метиҳан, амура дар назар де. Не оча, иншолло ки хуба, шад шароит хуба. Хуби медонуму, хай ба ҳар ҳол. Агар ки дидӣ ки шарту шароит созай, ҳама тенҷай, ба ручки кабутакай ку ҳам хали бинавис. Мактубда. Мактубда ба ручкаи кабут бинависм. Агар ки уно дембл меган, дембло меган, чӣ меган? Агар ва ё ғамат битан, шароит нағз нестай, ба ручки сирхак бинавис ман. Сирхат чӣ ака? Баъд ман мефаҳмам, хай бош, аммо мактубай, мактубай, ҳамун ки омад, бо ман як чораша мебинам охи. Ягон ҷои нағзтарак мебарем та. Очаҷон, яъне шумо гуфтание ки шароит нағз бошад, ман ба ручкаи кабуд бинависам, таъриф кунам, шумо худтон мефаҳмед хуб. Агар шароит бад бошад, ҳамон хе таъриф кунам, шитоби ва ёда ма ганда нашавуму ба ручкаи сирх бинависам, шумо аллакай мефаҳмед ки шароит хуб нест, ман да ёрдам мекунем, ягон чиза мебарем. Эй оча, иншолло ки мерам ба ручкаи кабуд менависам, ягон камбудӣ намешавад. Майли очаҷон, худо нигаҳбон. Майли. Майли очаҷон, ман рафтам. Майли бачам, соғ бурай, саломат биёй бачам. Ҳо! Ҳама оромияёз. Я о мехрим мебром. Очаҷонум да я мактуб кунам. Мамаҷон, чӣ хел шумо? Нази бачам. Шинохтен маро? Не, нашинохтум бачам. Ман рости гап ай писаратон мактуб овардагиам. Ҳай дар бачам ҷонум. Ҳози бачаҷон, ҳози. Ҳози на як дақиқа, як дақиқа. Бачам. Ҳози. Ҳай дар бачам мурм. Созай бачам, бачама дидӣ? Созай, созай. Дидӣ охи созай. Ай мактуб да ҳамаш нависондагӣ ай момайзара. Ҳай дар бачам ҷонум, чӣ нависта? Аввало киш соз боша. Хай акӯз шахтон хай хонин. Майли агане, панои худо. Раҳмати калон бачаҷон. Намешини я пиёла чой кунам та бачам? Раҳмат, ӯ бачаи ту ҳамкурси ма буд, хати ма кор кардагӣ буд. Э бачам, киям бачаи бачаи бача. Биё будро. Биё чой кунам. Бихӯрем ба берен охи. Майли раҳмати калон бачам. Вай дар бачам ҷонум, чӣ нависта? Э, кучи як нависта боша. Бачаки ма чӣ ҳол дошта боша, эй вой. Эй падар дар раҳмат бачам, э. Ай бачам хабар оварди. Салом очаҷон. Салом бачаҷони ма, салом. Ман шуморо хело пазмон шудам. Вой, манам пазмон шудам, чӣ кор кунам? Хавотир нашавед очаҷон, дар хизмат шароит нағз. Ҳеҷ кас ғам намедиҳад. Хурду хӯрокмон ҷои хобу гармай. Ман ҳам сиҳату саломатам. Сарбаландона инҷо омада хизмат кардестем оча. Медонӣ чӣ очаҷон? Ҳама нағзу фақат ручкаи сирх наёфтам. Дига соз кучкарҷон. Хонангиҳо ҳама нағз буданд? Раҳмат, раҳмат. Очам чӣ хелай? Соз, соз, салом. Яндамшон чӣ? Ҳама салом буд. Мегум дер дер хабар мегирӣ. Ихай кор, кор вори хона ту медонӣ ки кор бисёр кишидак ба дер дер хабар мегирӣ. Хуш омадӣ хай кучкарҷон як бор дигар. Та қати яздан гап гап кардан гӣ. Ман ҳозир бирам як авқот бигирам биё. Майл, майл, майл. Майлиш. Майл. Ҳамое авқото мегум ки дастуда шуша, ҳа? Майл. Хоб, язна ҳама чӣ бё дабарам бишӯхӣ. Майли, майли. Я бисмилла. Чӣ язна шидӣ ту? Дига соз кучкарҷон. Меша, раҳмат, саломат. Раҳмат. Язна? Лаба. Ҳам бош да пуштум бимонохӣ. Ай хуш омадӣ, хуш омадӣ. Ҳамам мешидай ку. Дига ҳама тинч, язна. Раҳмат. Э, офарин, офарин. Туй туна як солу чанд қашӣ? 2 моҳ. Як солу 2 моҳ. Э, язна. Охай як ҷиянай. О як фарзанд намешавад шумо. Шумо чӣ кор кардесед? Не шумо чӣ кор кардесед? О я ҳамғулои худ, ин ҳамғулои худ. Уже ду гудаки дорам. Не ту чӣ кор кардеси язна? Айб нест, манам орзу дорам як бачаҳои шуморо бигирам дар берун бигардонам. И чӣ гапае худаш? Чӣ гапае язна? Чӣ гап шуд? Туи мара як солу ду моҳ шуд. Ҳо медонам, ду моҳ. Як солу ду моҳ. Як солу ду моҳ. Ман зима пайтра гирифтам, се рӯз ман дар ҳамон хона қатиамон будам. Дига ман дар ӯ хона ховам. О чӣ ба охи? Ё апам ҳама бета. Эй, диди апа чӣ хел чӣ хӯридеста? Кайк шапши апат хӯрдайма.